мирзобек буриев сокини 68-солаи душанбе 5 сол аст ки нафақа мегирад. дар ибтидо нафақаи ӯро 266 сомонӣ муайян карда буданд. бо мурури замон ва чанд дафъа боло шудани ҳаҷми нафақа, ҳоло ҳаққи бознишастагии бобои мирзобек ба 337 сомонӣ расидааст. 337 сомон ҳозир яъни шуур намешавад. Чӣ мехарижӣ? ҳамон қари ки ҳамин ордам як ба қарз кардан 10 кило 10 кило орд мехарим. ин ба қарз кардан вобаста ба ин мисол нархи чӣ камша мисол қариб 500-600 сом боша ки баъд як ним кола фақат ҳамин нуну чой мехӯрӣ, дигар ҳеч чиз дигар намехӯрӣ. ҳаққи бознишастагии бобои мирзобек аз ҳаҷми миёнаи нафақа дар тоҷикистон ҳамагӣ 17 сомонӣ болотар аст. дар як соли ахир ҳаҷми нафақаи бознишастагон дар кишвар 28 сомонӣ, яъне тақрибан $12 амрикоӣ боло шудааст, дар ҳоле ки қимати аксари маҳсулоти ниёзи аввалия дар як соли ахир чандин маротиба боло рафтааст. нафақаҳои баландтарин дар ҳисоби музди меҳнати баланд будани дар банкҳои тиҷоратӣ буд. дар назар доштем ки банкҳои мана тоҷик банк бизнес, баъзе коргарони банки миллия маошошон ки баланд буданд, нафақаҳошон то 18,000 то 12,000 сомонӣ мегиранд. нафақае ки 6,000 ҳозир агранчини ҳозир нафақаи баландтарин то 25-22,000 нафақахӯрони ҳастанд ки мегиранд. ба фарқ аз гурӯҳе ки ҳам маоши зиёду нафақаи баландро мегиранд, кишоварзоне ки як умр зери офтоби сӯзон кор мекарданд, ҳоло пасттарин нафақа 97 сомонӣ, яъне камтар аз $10 дар як моҳ мегиранд. ҳаҷми нафақаҳои бузург дар тоҷикистон қаблан баҳсҳои зиёдеро ба миён оварда буд. бархе суол мекарданд ки чӣ гуна як нафар 200 сомонӣ нафақа мегирад, дар ҳоле ки нафақаи як гурӯҳи дигар беш аз 10,000 сомонӣ аст. баъд аз ин оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи тоҷикистон хабар дода буд ки дигар андоза ва исми шахсонеро ки баландтарин нафақаи бознишастагӣ мегиранд ошкор намекунад. ҳоло дар тоҷикистон бештар аз 760,000 бознишаста аст. аз ин миён 32,000 онҳо новобаста аз синни нафақа кор мекунанд ва танҳо маош мегиранд.